Эй, янга, охи, ами як нумолата ами сарат банд, охи, охи, ой, ами ягон мӯи сарат дар дури ами ширбиринҷ, ами дури таомот, ами бо калаи зани ма мезанам, бо ма ганда, бо зани ма ганда, охи. Охай, медонем, келинчаки хушрӯи, ҳусни ҷамол дори, охай, румолта банд, охи, иҷа иҷа. Янга. Янга. Баромад намехӯрм. Беҳтар. Як гов дури ту пури мӯи ба филм қадам кардагӣ. Ман хел мегум, гапи хушрӯ мега. Ҳазор раҳмат. Саломат бошӣ. Я, ман намонам. И қобандиҳои мо. Обанди пишти маштик. Дӯстони азиз, имрӯз мо қарор дорем дар кушодашавии мағозаи хӯрокаи «Ватан». Якам камтарак нежный шуд. Акай шамра, чӣ ба ёи хеле духтараки эффект мегирад? Дӯстони азиз, аз сабти кино омадам, соат 12:30. Хеле хушм надодасаги даже бирам дастурма бушум, ягон чизак бихӯрам, бо боқимондаи корма бикунам. Сахт вай шудам, монда шудам, чун вақти охир хеле слишком ваям беҷонак шудам. Чӣ тар шудам? Аввали хеле набуд, 24 соат кор мекардам, то и дараҷаро хастагӣ ман ҳис намекардам. И кама дудаки хусую, ка кӯдакчаи хусувиса, а то есть будам ҳам хеле кӯдакчаи хусу, хусуи хусу, якм хеле линзум касол набуду. Хай, майлис, зата шилинак кандулак кадом хна душтои доем. Диде, диде. Салом, азизони ман, мухлисони ман, умедворам, ки хубен, иншолло хуб бошен. Ва чӣ тавре ки медонен, имрӯз ман зодрӯз дорам ва паёмҳои ҳар яку яки шуморо ман хондум. Ташаккури зиёд барои эҳтиромтон, барои муҳаббатон, барои самимиятон. Шукргузорам, ки Худованд лоиқи ҳами ҳунар, лоиқи ҳами хел мардум мара дидай. Ташаккури зиёд, ҳамаи шуморо дӯст дорам. Суруди нава интизор бошен, ногуфта намонад, иншолло, ки ҳами бегоҳ суруди «Наза назана» пешкаши ҳар яки шумо мекунам. Хостум ҳами суруда рӯзи зодрӯзам бирорам ва навигариҳо зиёданд, иншолло, ки ба наздикӣ. Суми мара возврат мекунӣ, фаҳмидӣ? Суми мара возврат мекунӣ. Як димш ки ҳози ма, валлоҳ, усто оварда, бо любой хидмати дақиқан бикунам. Буля, сома вайрон кардагӣ ку, пиздец кардагим, буля, любой хидмати гап мезанам. Салом, шумо дар бораи корти Тинкоф маълумот доред? Агар не, пас мо бароятон маълумот медиҳем. Интиқол додан то 20 000 маблағи русӣ дар як моҳ бефоиз, интиқоли маблағ аз кортҳои дигар ба корти Тинкоф бефоиз. Кортро мо ба ҷои истиқомататон ройгон бурда мерасонем ва ҳамчунин ҳамроҳаш як ҳамён тӯҳфа мекунем. Интихоби мо корти Тинкоф. Барои дархост Эй, янга, охи, ами як нумолата ами сарат банд, охи, охи, ой, ами ягон мӯи сарат дар дури ами ширбиринҷ, ами дури таомот, ами бо калаи зани ма мезанам, бо ма ганда, бо зани ма ганда, охи. Охай, медонем, келинчаки хушрӯи, ҳусни ҷамол дори, охай, румолта банд, охи, иҷа иҷа. Янга. Янга. Баромад намехӯрм. Беҳтар. Як гов дури ту пури мӯи ба филм қадам кардагӣ. Ман хел мегум, гапи хушрӯ мега. Ҳазор раҳмат. Саломат бошӣ. Я, ман намонам. И қобандиҳои мо. Обанди пишти маштик.